салом алайкум дӯстон азиз. Кадоми шумо хона квартираҳои фурӯшда доред, пас ба мо муроҷиат кунед. Навораи мо дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бачаҳо азиз. Омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. Савдо дар Савдо ТВ дӯстон азиз. Ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои муҳтарам. Мо дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Меҳробод, дар қитъаи 2 қарор дорем бачаҳо азиз. Нигоҳ кунед. Шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Меҳробод, қитъаи 2. Дар числаи 3 апрели 2026 сол ана ҳаминҷа як 4 сотихаи детажа наворатон мекунам бачаҳо, тамошо кунед. Беҳтарин варианта дӯстон. Иншоалло ки нархи созай маъқултон мешавад бигирен. Аз ҳаминҷа дӯстони азиз ба вокзали Кӯлоб дӯстон як 2 километр масофа дорам. Нигоҳ кунед бачаҳо азиз. Ана ҳаминҷа релесай, релес. Пушти релес дӯстони азиз мешава мактаби презентӣ ва боғи хуталон аст ку. Аз ин тарафи дасти чап мешава дарвозаи шаҳри Кӯлоб. Ана ҳаминҷа дӯстон қарор дорем мо. Ина навора абзор мекунам, хушрӯ бинен, иншоалло ки маъқултон мешавад. Баъд ҳамроҳи соҳибхона масиҳа кунед. Рақамҳои соҳибхона рӯи экранатон буромадагиай. Полностью маълумотша бо далши мегирем бачаҳо. Наворда лайк кунед, навора шурӯъ мекунем. Дарвозаи фасон. Ина дарвозаи хушрӯъак часпондагӣ. Забора бинем бачаҳо, беҳад баланд кардагӣ. И як плюс баҳри шумо. ҳавли ҳамвор. Ина ҳавли ҳамвор. 3 дар хона дар поён, 3 дар хона дар боло, баняву ҳоҷатхона дарона дӯстон. Тамошо кунед. Маҳаллаи Меҳробод, шаҳри Кӯлоб, пеши боғи хуталон дӯстони азиз. Ана ҳамоҷа ҳай хеле нархҳо фикр мекунем бачаҳо редка мешава. Кадомитон занг мезанен, фақат ай номери канали мо занг мезанен бачаҳо азиз. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ина лесинса дари фасон, главни дар дӯстон. Тирезаҳо, ина тирезаҳо. Калидор дӯстон азиз, ина калидори калон. Ина потолокш. Ана ҳамин ҳолат. Падъабои тайёр кардагӣ дӯстон азиз, падъабои тайёр, стяжка, монтаж профессионалӣ. Дарои фасон. Ина дӯстон. Дар ҳамин якум этаж дӯстон, як хона, 2 хона, 3 хонаи 4 ба 3 ҳай ва баняву ҳоҷатхона. Ана бошад дӯстон хонаи якуми мо. Якум хона дӯстон. Нигоҳ кунед да. 3 та тиреза дорад дӯстон азиз. Ин ҳамин ҳолат. 3 тиреза. 4 ба 3 хона якум. Инҷа боша мешавад дуюм хона дӯстон. Хонаи дуюмам хонаи 4 ба 3 дӯстон азиз. Ина дӯстон. Хулоса беҳтарин вариант. Инҷа боша мешавад сеюм хона дӯстон азиз. Ина хонаи сеюм бародар азиз. Дар инҷа дӯстон дорем калидорча, баъдан ина дӯстон баняш, перегородкаша хитом мекунем, тиреза, свеча, лампочкаша мондагӣ нестам. Ина дари баня дӯстон. Инҷа да ҳоҷатхона дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ина ҳоҷатхона. Ина дӯстон азиз, ҳоҷатхона. ё ки метавонед инҷора мисол инҷоша баня кунед, инҷоша ягон чизи дигар, ё ки ҳоҷатхонаву баня дӯстон азиз. Хулоса кадомитон мегиред, у тарафаш кори харидор, калидорча, ина. Таги лесинса мерем дуюм этаж дӯстон. Ина марҳамат дӯстон азиз. Этажи дуюм мерем.
рафти тамошои навор лайкотон амонем. Фақат дар территорияи восеъ клубем бачаҳои азиз хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед агар муроҷиат кунед реклама мекунем мода. Ина дӯстон. Дар инҷа боз як хонаи 3/4 дига дӯстон азиз. Хонаи 3/4 тиреза. ҳуҷҷатҳош қонуну қоидааш қатъи дӯстон. Ҳуҷҷатҳош қонуну қоидааш қатъи. Инҷа мешавад хонаи панҷум дӯстон. Хонаи панҷумам 1, 2, 3, 4 та тиреза дӯстон. Соҳибхона мега барои зиндагӣ кадем, хай маблағ дар кор савдош кесем, кадомиш мегира оша шава. Нархи арзонтар. На, дӯстон азиз. Хонаи 9/3 дӯстон азиз. Ҳамин валд ад дестем бачако. Ин валд хеле функсия да дӯстон азиз. Ина дӯстон. Ина марҳамат. Тагш пол дӯстон азиз. 1 тиреза, 2 тиреза, 3 тиреза, 4 та 5 та тиреза дорад дӯстон азиз. 5 тиреза. Инҷа балкон дӯстони гиромӣ, балкон. Ина. Проекта бинен бародаро, проекта бинен. Ина. Ай тараф лави раҳай. Ана миҷа мактаби президентия дӯстон азиз, мактаби президентия. Инҷа релес мешавад дӯстон. Ина релес, баъди релес ина мошини ма. У тараф мерем раи мошин аст дӯстон азиз, баъд боғи хуталон мешавад дарвозаи клуб. Мактаб, масҷид, бозор, садик, аптека, мағозаҳо ҳамаш дӯстон астай. Ҳамаш қонуну қоидааш қатъи. Ана ҳамин проект бардор азиз. Ина. Ай боло як бора дар поин пайдо шудем дӯстон. ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат мекунем, нархша мегӯем, баъд навора ҷамъас мекунем. Чанд сумаи нархи хонатон? 400,000 сомон арзон мешава? Муомила дора? Алиши вариант дора? Ба сексия душанбе да? Бардор азиз, ҳамин хона варианти иваз кардан ба хонае ки, яъне ки ба квартира дар Душанбе боша агар алиши вариант дора дӯстон. Ина рақамошам мегзорам, занг занед 400,000 сом, 4 сотих, 6 хона, баня ва ҳоҷатхонаи дарона. Дӯстон, як савол шумо дорам, ҳамин хона арзанда ҳаст ё ин ки нест? Фикратона комментария кунед. Яъне ки 400 та да меарза ё ки не? Зинда бошед дӯстон азиз, лайкора фуромӯш накунед.